Джелак К Махси Изда Наски Асал Чой Кабуд Чормағз. Чормағз. Эй! Карафазчик! Карафазчик! Иди бия. А, Боби. Иди бия. Иси нигоҳ кун. Чашмои ту бо рӯшантар кай. Кун нигоҳ кам мо чӣ навиштам? Метавонӣ хонда? Чиаи? Чӣ? Ви? Ҷелак. Ҷелак. Иши бихон. Маҳ. Маҳси. Маҳси. И зиди қити. И зиди қити. Бо аёди нурори. Наски. Наски. Асал. Асал. Ишам хонда метавонӣ бихон ку? Чор мағз. Чор мағз. Чор мағз. Ала ҳамин навиштагиҳои мураъа ҳама ҳакши даррав бирав ай бозор бихар бигӣ биёр. Агар бигӣ ҳоли кор дарафтаси мана ай кор гаштант ала ҳамёр бихар бигӣ биёр. Аёду мерӯюх яке. Ин хеле гап неста, ин хеле гап неста. Ду мир бисёр дурӯғ накун. Дар синни соли ту ягон чи аёди одам намерӯяд. Бихабита, ин қитит бибар. Бо нагӣ ки мо испискр испискр қитит бигӣ. Испискр ки нагирифтӣ, ба испискр ба яке меги як аёдум бурум дай вайши. Ягон чиш аёду наро бигида. Бо ини рӯшкар биқаб қабита. Бихон, ҳамши хондӣ? Ҷелак. Ча хон, ча хон. Маҳси, наски, асал, чойи кабуд, чорба. Қандат да ҳамаша. Боби, Боби, гӯш кун. Ай байни ҳамён ҳами асалша мехарам. Ме пулай куҷо дорам ҳами ёри би? Чуак? Пул надорам ман. Ҳами ту пул надорӣ? Э руд қурут. Чӣ ба? Ҳами ту пул надорӣ? Эй, ту як одаме бугӯ ки тара нашиносам. Гӯш ки биқаби испискра. Ини бо ин рӯшкушу ку, ини ту торш ду муған, бо раҳ ду рафтан ту ку бо ягон чи нав бо хотирум зада гав мезану менависи ӯша меёрӣ. Фаҳмидӣ? Пул надорум? Пул надошта. Гӯш ки ун ҳамо исписки мекардагӣ ра бихар бигиёр биёр миду бита ана ба кор думери биҷум. Ман гуфтам ки пул надорам. Фаҳмидӣ? Ай байни ҳами ҳамиён ҳами асалша мехарам. Наме ман пул надорам, гуфтам надорам боби тамом. Э, кирфазчик, иҷи биё. Мо ҳоли туро бо хубӣ гуфтам, а? Хай. Мо бо хубӣ гуфтам. Бардор ӯ испискро бибар ҳамшу бихар биги биё ки вазбин меғалтата. Бигиша. Бо хубӣ гуфтесам оли. Биги бардор аз ми. Тигизала э. Тигизала э. Биги ки дер меши, мо бо хубӣ гуфтам. Ба дерши чӣ гап меша? А? Пушаймон меши. Ягон пушаймон намешам. Чӣ пушаймон мешам? Мо туро гуфтесам ки пушаймон меши. Э Боби, намешам пушаймон. Ту бовар надорӣ ки дасти ми ягон кор меояд? Намеояд Боби. Ай дасти ми ягон кор намеояд. Э, карафазчик, ай дасти ми уже кор омадагиай. А, так что бардор испискара, рӯшкарам қитиш бигӣ. Чӣ кор меояд ай дастат Боби? Ма? Чӣ мара тарсондеси Боби? Ту просто гӯш ку толи. Инами ма? Хай. Пароли телефони туро ёфтум. Ёфтӣ? А. Ай дуруни телефонут 10 та сурати подозрительный ёфтум. Ҳама ҳакша через шароит дар телефони худам гузарондам. Инами бинг бугу мебурум келинду нишон метум. Фаҳмидӣ? Карафазчик бардор испискара. Э Боби. Чӣ мегӣ? Ма гуфтанӣ будам ки охи